Yo'q. Qachon keldingiz? Men bir yarim soat bo'ldi. Ham tukunatga gamdazina. Rost mi? Boshqa chiqadi. Mayli, ikkovini bo'l. Balandaki seni qo'yingmi? Bar bachado qo'ysi sandanmi? Sandan balandni? Ana chizini al. Xushro kerak edi daje. Or rahmat. Ana. Ana. Ғелзадан агар гурдеш хӯрад, паша гаран кунад. Ягон пишташ хӯридан наметавонад-ку? Бам хе ғел мезанад. Нима? Какой кошмар тут? Гулту. Hali bir vaqtida Ай, курат гирам. Qo'lga bormay qo'ya. Натарс. Сар шуд. Qayvermang o'li. Сар натед як бози мози дорум, не? Ма бозон. Бор бор. Ана мехе навоша гирифто седа? Аҳа. Шаромҷон муратон ҳам мегире. Ко одамида бо яки унҷа рафта ҳама хе меҳнат як Торик. Асфо ҳамеша миноми? Аз бисёр аз навай накардем, сар надодем, долем. Ай сар бинҷа бе сар инҷа додем, аз бан бозӣ мекунем. Сар пештар бен натарседе шаҳром. Тамошо кунед. Беҳтарин кадро мешавад. Ина ҳамон сараш ба якош мемоне, баъд қилиқчекош ба. Ана ку съёмка кунед. Ана ку қиғ съёмка кунед. Зимистон аст ки хор рафта буромдагӣ, а? До свидания мегӯяд. Чӣ занад? Худатонро кушед ки дига намеомдаза кун, тамом. Рафт то тирамо. Я асп қанча буда ҷуро. Mana ayg'irga talosh deydilar. Aspi nar talosh mana endi. Ha. Дидед, паси аспи нар талош рақс кардосен. Фаҳмидосед? Ин сафед нарми мода ми? Сафед мода, мани боланги ҳам мода, мани якта нар мани ҳозир ранги сурат гирифтем. Якта нар. Худаш нар дига хеб дошт. Худошон нишон додосен. Ijodi baytal qo'shadi. Baytal xudam qishlog'i bola mondam. Ro'ydish kanda shu. Ina go'shtni qarab. Aspi ser monda mumkin nabud. Парвизон хеле кунад ки шумо кунед. Набу кунад не, он теж он қилиқ мекунад не. Дард занада. Дава. О, он хеле наш кунад. Лу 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 кунад. Шумо зи ҳамроҳ доред ё обратно мол меред чӣ хеле? Мол мерам. Мо бира нишон дед набошад. Шумо рӯзгазак меред ми? Мо рӯзгазак мерем, аввал биромда куҷо чиндан кор. Ва кудуриш ёфтан ҳозир айда. Ҳам бачаҳо ёвем, ҳамно пеши ҳамно чинданошон як ду се бор кадр гирем, просто бон. Э, фаҳмидам. Тамом, мегам ай не. Вай, вай худо на куҷо мерам. Рақс кардам. Умед, Давай. як вай рафт. Куҷо? Туристӣ. Куҷо? Ягон тараф дия. Бо рафт сар кардем, ман ҳаминҷам туристӣ диёзем. Ҳаминҷа ман сар ҳаминҷа. Саршавиш ҳамин гӯе. Ҳамин солаиш ҳаминҷо. Гӯш кунед. Оку ва бачаҳо намедонам куҷо меёбеду. Ҳамоно қӯш шавем буд агар ҳамон ёвад наёвад ҳамоно ки мерафтем ба боло боло тарафи рӯзгузак мегузаштем. Вай намегузарад. Мо худо мегузарем, де раҳ нишон метиҳад оно. Рӯзгузак ман ҳамин қирас кӯ, ман ҳамин қир. Ман ин қирчини вай қир. Пишта ҳамин. Ҳам ту қат қат қир нишеб шаветон, хонаҳо намоён мешавад. Мераҷу. Унҷа ёфтан осон, чунки агар наёфта нишав шумо рай мошина ки дидам қадри рай мошин мебурам унҷа рӯзгаза ку. Мехоҳам. Буред боло мебинед любой ҷо. Сухан бачаси o'lganini qarang, ha? Katta toy edi. Qanaqa qilib o'ldi? Nechi pul ekan uni sotug'i? Dadamni aytib shu yerda, agar o'zini yerini haydatsa, bizani yerda ham haydatib pulni bersa, men beraman, ikki sotib berdim. Apishti domod janг. Апишти домод ҷанг дидозе. Сафед ва боланге намондост ки ин ба наздик шавад. Ана имна гирет хамёзиша. Я хар диду дена. Алё. А, диги. Ба газ диги, да, а, кереги ба овоз мондаги. Телеграм, бай телеграм. Гирифтасам. Умед. Ҳар дина хоҳарон. Кимноти? Холбек. Намемонад ки пеши вай байтал раведе, ве қан зане а. Ва ве гӯяд дилаш тақ шавад ва ба зеб худад ва пеши вай намерад. Ана. Дидед? Дидосе? Ҳай чо гарозем муно? Вай сафед ки сурхи боло мода. Ин нар вай сафед намондост ки вай мода пеши нар биё. Шӯша қаловри кира гаштан. Yo'g'orni. Oshda ot. Sutdan och olib keldi. Ba'zi ham diyorsun garini xonda olib nafar o'xshagan baya. Задина сразу. Parij bu. O'zi agar Sata? Nasib domla. Doniyor, Doniyor гӯяд. Doniyor вай неми бачиам акои ва Илҳом. Илҳом. Айми? Шу тамом. Ёбем эй худу холоз қибул кар. Қарай. Давай, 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 давай. Бо сур каран ҳавая? Ин на мемонад худаш будасу. На якси мемондас. Чӣ мехоҳӣ? Мемонад. Нос карос. На як арза карам изоратда ино. Асло нар ҳуҷум кунам, вай хоҳиш нахоҳ меҳмон накард, худаш ҳуҷум накард. Джентльмен будас мечирава. Ne seçilse? Kechqurun borasiz. Non pon oldingiz. Alo. Shu qo'yzil qo'ymi shu? Yo'q, e. Qo'yzil qo'yaman bolani. Shu o'zingiz bo'ydoq qo'ymi? Ha, voy o'zini omadi ham sagi mana ko'rpacha. Aka shu yerda yotmang voy. Ha, xona ham xayr o'zini namundos ku vay mo'di jumani bunlar Na xudosh bu. Давай. Ha, iyi. Дӯстои азиз, мо ин саёҳатро бо Парвиз зодари азиз ва Шаҳромҷон гузаронда истодаем ва ман худам умед ҳастам, ки баҳрҳол дар поё мондан аз пишти молу ҳолашон. Ин сари як нарушение ки Парвиз кардан, об дар хотирашон буромдааст, овардем додем. Бояд дуни сумка мемондан, дар хотирашон буромда. Беоб аз он вақте кӯҳ буромадед, обро фаромӯш накунед. Камтар ишкамо гушнамо. Мехоҳем як бурда, як бурда нон хӯрем, намедонам бе об акнун дар гулам мегузарад ё не. Аниқ не. Ҳолам нонам омода бошад гет. Нон омодагӣ кани? Ҳастми? Ҳозир агар кудруҷ ёфтем, намедонам, сиёҳалаф, кудруҷ, суч кам кам гирем, барем як бора. Рости гап, ин қадар роҳе ки гаштед ҳамаша навор намекунед. Агар ҳамин навор кунед, ҳатман раҳматон мебиёд, бовар кунед. Роҳ хеле дур аст, ҳам сарбологӣ, ҳаво гарм. Барои эҳтиёт либосҳои гарм гирифта будем, ҳаво ҳам гарм шуд. Монда мешавад одам. Ягон чӣ хӯрем, а? Чӣ дорем инҷа? Тори сиёҳ мекунад ту ба қувват мешавад. Ҷасадшон ҳамсинфошон дида дигар хелтар. Як бурда нони қоқи кӯҳ дар хона агар як зиёфат хӯред вай беҳтар аст. Шояд гӯед ки барои чӣ чизи мехӯрдагӣ набурдетон, чизи нағз набурдетон, мо инҷо барои хӯрдан наомадем, бародари азиз. Мо барои азоб кашидан омадем инҷа. Ҳозир мерасем онҷо, овуҷо ҳаст, мерем ба онҷо мехӯрем. Ана дӯстони азиз, анами қирре ки мебинед, ҳама қадар роҳ мо омадем, анами дар боло дар асбоби наворбардорӣ маълум нест, дар ҳамонҷо мо дида истодаем, ду кас ҳамун кудру чинда истодааст, суч гӯем, сиёҳалаф гӯем, чинда истодааст. Дар инҷо навои не, надидост ҳеч бишмеям? Навои нест. Нест? Куҷо рафт ҳамон худаш халту сафедак? Мо бояд ба назди ана ҳамонҳо равем, ки ба барои мо шинохта ҳам диҳанду чинданашонро ҳам ба навор гирифта бошем. Анам қадари дигар биромдан дар кор. О, Дониёр! Это мам тут меше меше. Чун ава натарсем. Ва гуфта биёдам натарсем. Ҳаминҷо ман качка ме? Ба худо. Ҳамин хел качка мешуд, ҳурмат худо, ҳамин худ тухм бор бамаза мешуд. Я асой анча боло ку инҷо. Не, асой не, инҷа чашма ҳаст. Чашма ҳаст ме? Боз рафта об хӯрем мешавад, ҳар гӯштак ташнига мерам. Об мехӯрем. Ба калашка, ба калашка надорем? Дорам, чой ҳамин. Ҳалфо фоқ шуда. Шумо кудричини омдед ми? Ҳам гӯед охе, маззатон намешуд. Инсон вай нест. Чӣ? Ҷӯшонак нест, ҳамеша мебарад. Гов нест. Ҷӯшоӣ. Ҳа, ҷӯшоӣ мегирам чи? Мебарем ча мекунем бор мебар. Рост мо намешиносем де мо. Куҷо барасан ако? Ҳамин пеши ҳамоно равем ки кудричи мо нишон диҳад, худо Пеши ҳамоно наравем ки ақаллан кудрич ёбем. Кудрич ҳаст, ман пеши шумо буд? Инҷо бо нест, ман ҳам шахсо бояд бошад. Ман ҳам ту ба урангино. Инҷа дасти мехӯрам ё хам шуда мехӯрам, чӣ инҷа? Чӣ бухорад не? Хоҳем ҳам хам шуда мехӯрем. Ин номи чашма чи якой? Чашми кӯйни. Чашми кӯюндӣ, ҳа? Сами лутси об. Кӯюндӣ бародаро ба маъное ки чӣ хеле гуфтем сӯхта аст. Дар кӯи дашти қозӣ ҳам хеле минтақа номаш кӯюндӣ ҳаст. Он ин ҷоҳо қиёқ мерояд, як намуди алаф ҳаст. Дар тобистон тез бандаш хушк мешавад. Вақто ки хушк шуд дар ҳавоҳои гарм ҳамун оташ мегирад. Ба ҳамин хотир номаш сӯхта аст. Ҳамин бисёр оташдаргириҳо мешавад, бурсҳо месозанд. Ҳамин ҷо ҳам хеле ҳодиса шудагӣ аст ё не? Ҳа, мӯл шудагӣ. Барои ҳамин мумкин кӯюндӣ бошад, ҳам хеле? Ҳамин чахмо мезанад ку? Чашмо мезанад, месӯзад. Ҳамин месӯзад. Ном кӯюндӣ, яъне ин чашма. Як сол ман ҳамин як бурс дар гирифт. Ҳа, вай бурса ки вообще кайф мекардем. Калон буд? Ман инҷа моҳ кашида барам кашонда. Чашмо қалк задагӣ ҳам? Ҳа. Ман инҷа як чашма ҳаст, ман ин хоро ҳаст ку. Инҷа оби на. Ман инҷа қиёқ мешуд. То 100 бан, қариб таги 200 бан медавида. Ҳала ҳамиҷа. Бакалашка об гирем неки яктан. Баъд мегӯянд ин чашма калон буд. Анамо замине ки ҳозир мо нишаста будем, дар анам онҷо картошка мегирифтанд, аз анами чашма ҷойбор карда бурда. Картошка мегирифтанд. Худ баъд мисли тухм дорем, ҳамин хел бамаза нест. Серано бо эҳтиёҷ шуда кучук. Не, вай хапкир не. Як шинос карди одам вай, вай не, ӯзбеко хотун ҷафо, ит вафо мегӯяд ку. Ин ҷамара ҳамин. Мегӯянд хотун ҷафо, ит вафо, маънош ҳамин ки зан ҷафо мекунад, кучук вафо мекунад. Инҷа пайраҳа будааст ку, пайраҳа ки майда майда сар. Пайраҳаи моли, моли майда. Рост гову аспу ҳами оба мебиёд ку. Ҳамин ҷо ки рост бурая мешад охе? Ин территория худамон вай нестан, ҳам кудруш? Не, инҷа ба не, ин соҳиба не, ҳо гуфтам ку чашма аст. Ҳам тараф аст. То бизанем. Дастонаш. Худо шукр. Парвиз, ина оби директор рондагӣ. Айни об, Умедҷон, бачаҳо тобистон ҳезима мебиён ку, ҳам ту буромадо бакалашка гирифта, дӯсти гирифта бакалашка қишлоқ мебарад. Чи бак оби оби бамаза мегӯ. Ин дар назари ман мумкин оби зулола ҳама истеҳсол кунанд. Не, баъдан қишлоқ мебарад. Фақат газ надорад, халос. Бовар кунед, тану ҷони одам роҳат мекунад баъд аз ихтара монда шудан. Дар ҳар ҷое хе об нест. Мо акун бисёр ҷо мерем, менӯшам дар шаҳр, мисол дар худи деҳотам намедонам, акун шланг ки мерад маззаша гум мекунад ми? Ин бамазза. Оби шаҳр ин бамазза. Беҳад мазза. Беҳад мегӯем гапа. Бо ҳамун ва ҳарораташ ҳам мӯътадил будааст, хеле хунуки нороҳаткунандаам не, гармам не. Инам бо манами қирғизак менем овоҷу ҳаст. Тошлуқотан мегӯем, тошлуқота ҳами сангати қутан карда вақташ бад, я? Аввай об сами беҳтарин об бояд мега. Ин пишти шумо он кӯҳи вешист, на? Чашми қанғуруқ дар ҳамин тараф? Чашми қанғуруқ сари кӯҳи вешист. Он боло боло. Вай ба ҳоли як рӯз расид. Не, мерем худо хоҳад ҳамонҷа. Не, тобистон мешавад ё баҳор ҳамин барфо вақте ки гӯсфанд мерад. Як ним соат съёмка дигам аллакай, а? Оби ки мебурад, шарака гирид. А ҷош да бо ҳамеша да чиро мегирад. Оба гизе. Гуркаро овардагим ё чи? Не, ҳам ту шланг тиқида мондагӣ барои. Ин ҳам як метрам набуд ки шлангча. Не. 20 сантиметр ми? Ҳам тиқонда мондагӣ да ки бакалашка макалашка гирифтан удоб нашавад. Дар поя навор карда будем ки бакалашка мо даёдамон буромад, хайраш мо даёдамон буромад сари. Раҳмати калом ако. Ана дидед мо обдор шудем, акун дигар парво намекунем, бирафтем кӯҳ. Малаку ҳазор қиёқаша наминҷа? Баланд мешуду? Баланд мешуду, ба тез хуш мешавад. Ба офтоб ки гарм шуд, дар мегирад а гармӣ. Инҷа бачаҳои мо сиёҳалаф ёфтан мечи, кани? Кани? Инҷа ба хиёлам пеши чинда рафтагӣ, а? Сет кани оли ҳамин ми ё неми? Ана я дӯстони азиз, якум сиёҳалаф. Ҳамин воқеа не Парвиз? Не ба фикри ман. Пашмак надошт ку? Эй, лесхоз иҷоза доред ё неми? А? Решаша мешиносед ми? Ино эксперт карозем. Э, ха, ҳамина дастамо гирем, боло бурем пурсем. Ин кандагатонам гиред акун. Чорагашам кунӣ? Якте монеса, ҳаве монеса, ҳаве монет ҳоли аниқ не. Монет ҳамин ҷанвар иста як дона будааст. Акои Шаҳром, ин ҳаме куфнаш кидӣ макини, ҳаме баш кидӣ, банчаш кидӣ. Банчаш кидӣ да. Куфнаш намекунед, а? Не, не. Бехша чо мекунед канда вая? Бехи сиёҳалаф намекунед ку. Ҳами сиёҳалаф. Ама ним боло шуда, бӯ сиёҳалаф. Ҳами сиёҳалаф, а. Кунаш пиёз бори сафеда, го салат мекунам ку дар банко. Ҳа. Куни ҳамин. Калико дидӣ? Дидӣ калико? Ана он шахсое ки робе дӯст медоред, ана роба дидед? Калон шавад бед молатому канда бурд. Роба намехӯред Парвиз? Ана як дона робе ба азоб бо даст дуруст кандам. Аслан инро бо ягон асбоб мекандагед, ба хотире ки аз ҳамон поёнаш канда бароред. Хай қадар ҳавасмандам нестам, лекин баъзе одам бояд дӯст медорад, барои дилатон гум занад гуфтам, ана кандам. Талх. Ҳела пишта домиси ҳола. Ҳела. Ҳела, ҳела. Дурни вай ба туги чоқча ба. Ин нодидое бине, нодидое бине данакун. Ана куи нодидое бине. Ҳа, ҳа, бо намуред. Ҳа. Гӯштинг нагиретон бо, поин ба як дасти дига буда шаҳрон. Ҳела. Ҳастми? Куҷо ба? Решакан накунетон бачо, майла? Решаша накунед мурамтон. Бӯ кунед кини ҳавай ми? Ҳавай ми? Ҳавай. Парвиз чуд шон нагирифтост ки ҳавай. Ин Парвизи бинед кини ҳавай ми неми? Я бӯкшед ин Парвиза? Ҳамино бӯкшидам ош туруш фикрам. Баред аввал оши туруша пазеду ба ҳамина тар кунеду хӯред. Ҷигарам канда шуд. Тош неми? Режим кардед ба бромадни? Инам то инам дигар решаш ки накунед бромтон, майла? Барои ки бо оянда рӯиданаш дар корда ин. Ин чизо ҳамин решакан шуда, решакан шуда. Гуми нест мешавад аста аста. Поин беам буд аст камтар. Ҳела, ҳела, ҳела. Ана ку ҷуро ақаллан муҳтарам табиат дӯстдоро мо ако як оши ақаллан гирем, майла? Як хар ду хар бор намекунему, як ошича гирем ақаллан. Ки рӯи қадар роҳ, и қадар роҳи дуру дароз тай кардем, як оши туруш хӯрем. Вақте ки мо камераро ба акои Умед додем, он кас парешон хотир шудан гуфтанд ки ман то кай рафта ба он сиёҳалаф расам. Чӣ қадаре кӯшиш кард росин, вале ман акои Шаҳром видеоро нагирифта ба дастшо. Ё бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Як бор тарафи қишлоқа нишон дед, чӣ қадар раҳ омадем. Ақаллан иҷозат детон як оши гирем сиёҳалаф. Бисёр намегирем, як оши. Ҳаваям бинед, ҳаваям сиёҳалаф ми. Баъд дига додотон иҷозат наметиҳам, мо кити ки мебиём ба кӯҳ. Хайрат буд аст ҳамин ҷоба? Арчи болангӣ биам буд аст шаҳрон? Конаша ёфтед хиёлам. Ана дӯстои азиз, дидед ҳатто ҳамон кӯҳе ки дар болои деҳа истодааст намоён нест. Ана ҳамин қадар роҳа омадем. Мақсади мо якто аст, ана ҳамин азобу ҷазоби алафҳои кӯҳиро чиданашро дидани шумо, ба қадри ана ҳамин меҳнати шахсони дар деҳот зиндагонӣ мекарда расидани шумо. Ба ҳамин хотир дар бозорҳо вақте ки мебинед ба як сомону ду сомон арзон кардани ана ҳамин чизҳо сахт мечаспанд аз таҳти дилу ҷон. Ба ҳамин хотир дида дастаги ана ҳамин бурсҳо аз зери бурс берун намешавад, танҳо дар зери бурсҳо сиёҳ алаф мерӯяд. Аз ин ҷо ғелидан мумкин, ғалтидан мумкин, мӯза даридан мумкин, беоб мондан мумкин, гушна мондан мумкин. Ҳаво гарм аст. Мо албатта ташвиқ карда ташвиқот бурда наистодаем ки шумо бояд сиёҳ алафҳоро аз беху решааш канеду несту нобуд кунед. Аммо хай барои баъзеҳо ин як ризқу рӯзӣ аст. Барои шахсоне ки дору ҳам будагист, чӣ доруги бошад? Ман як бор пурсидам. Дӯстои азиз, ман барои ҷолиб будани кор, барои ҳамон кӯдакиҳои худро дар ватан буданҳои худатонро ёд карданатон усули бобогиро пеш мегирам барои мишок сохтан, барои кифдирак. Мо метонистем, дидед, сумки ман хоб холӣ аст, ман ин фақат батарея дорад, тамом, метонистем дар ин бор кунем чизҳоро. Аммо аз сабабе ки дилатон гум занад, бо усули пешина ман мехоҳам ки кифтгирак сохтаву ана ҳамин алафҳоро гузошта бошам. Санги лунда ёфта, лундача бошад ки мешад. Сангро мегузоштем солҳои хурдӣ. Усули бобоге дидед, дар ду гӯшаи дута санг андохта риште мебандед, аз боло сиёҳалаф меандозед дурни халта. Ман ду дона роба гирифтам барои шахсое ки робае дӯст медоранд. Ман худам робае дӯст намедорам, дигар намекунам роба. Ин танҳо барои нишон додан буд, ҳамин мехӯрдагӣ бошад, бо хӯред ки намемуред. Ина дар бисёри деҳот, дар деҳоти мо намехӯранд ин чиза. Шояд гуфтозем ки ҳозир алниҳол ё мумкин ман хато кардам, намедонам. Ин чиза дар комментария баҳо тед ки ҳамин аст ё не роба. Талхеш ҳам камтар. Дар назари ман гуфта буданд ки вақти ёшеш талхеш камтар мешавад гуфта. Ба ҳар ҳол гирифтам мана. Ин як бор хӯред, гудайтон ба фаҳми ҳаёта. Не. Хона равем ба хӯрда мурем ҳам майла. Чӣ хел тунд аст? Ана де сиёҳалаф меандозем. Ин халта ҳам хеле калон барои воҳими дода нашавед, мо камтар чинем шуд. Ақаллан як оши гирем. Кани дастранги ҳозиранги шумо? Ҳамеша мебинӣ? Дига нест ми? Иқа воҳима гиретон. Чиндем гуфтам, гуфтам. Аку дурне арчи ункса як гирет тора тора чингистосига шумо. Пур? Пур? Пур барем охе? Ин нерумсле? Чиба? Ин ким бара? Ин сумка гиредим ман ки фаҳмидам. Ҳозир сари қир бурем инҷо осон мана коромо тамом ана тек мегузарем ин тек сари қир ки гирак гирак. Баднафс чинда чинда бараф ин шекла. Ҳей! Ҳей! А? Даври досе чи? Аҳа, ёшикоша нагирем чи? Ёшикош ба маш. Азоби сучине дидед? Надидед. Ҳамунҷо ҳама чӣ хел дидед чӣ хел аст? Ҳамунҷо даромда дилғеж дилғеж ба зӯр ёфтомда. Анчи ёфтагед бас ана. Се авлод бу бас. Хор рафта ғел зада гирифтаном гиред. Сивезам пайдо шудаса коме. Азоби сиёҳалафа дидед ино дар ҳамин ҷо будам ман ҳарчанд ҷеғ задам нарафтам дар ҳам поён дар теги бурси хобида ғел задаву ба зӯр камтар мечинед. Анчи ёфтига? Шояд як ош шавад. Офарин, калон шавад. Не, анчи ман зер карда доштагӣ. Анчи. Мезанем акун. Бурема инҷи дига. Чигарам канда шуд. Поён рафтам. Як чиз гумтан акоҷон, як хизмат кунам. Ҳамин обу ҳозир нахӯре. Чӣ? Не, ман дурӯғ. Бадан ором шава. Дурӯғ дузем. Зане неки. Ман чӣ монам бозӣ кунам? Кор мекунем дия. А? Э, дурӯғам гуфтам дар кор мекунем. Тамом. Ман шумо мене шаҳром дурӯғ гуфтам, ҳалок шудам. Худо шукр. Яган буд ҳаво зорам. Вич мунем. Инҷо як чиз дигааш ҳам зӯр да. Хоҳед ғел мезанед, хоҳед бозӣ мекунед, чӣ кор хоҳед мекунед, ҳеҷ ки ҷанг намекунад. Якта якта прайник занеми? Кардед? Не дигар меам тоза. Не. Дигум одмо каргию, мо худам каргию. Ин тарзи бобоӣ дия, фақат ғалтедам пешрӯ ғалтед, пешрӯ нағалтед, бутун қима мешавад. Шумо шаҳром ғалтедаги камераи дода ба ғалтед. Гузаретам ту. Пиштангетонро гирам тозем дия. Дилошон Хеле бо кудр якоме. Кани. Хом оно кужем ино. Пешона чо кард пешона? Ҳа? Ҷанг кард ё ғалт дид? Э. Ман ин дӯстои азиз кокутӣ. Кокутӣ беҳад дар саломатӣ фоида дорад. Нав буромдос будос мо як камакак чиндем. Ба фоидаша ба мегӯем оле. Ҳоз намедонам чӣ фоида дорад. Рости. На инҷа бояд чашми дигар будааст. Булоқ. Барф ге. Дар боло барф. Ман агар хато накунам ҳамин ангак. Бояд ҳамихе бошад, бо намедонам. Дарахти ангак. Ҳамин бодоми талхе ки кӯҳӣ. Гул кардааст. Ҳамин кӯҳҳои Артуч худо хоҳад. Ана ҳамунҷоям ҳоли бояд равем. Мана дӯстои азиз, кундаи сӯхтагии дарахт. Дидед? Чашмохак мезанад, аз дигар ҳисоб дар мегирад, анамхе дар мегирад ахилаш. Лахча. Ана дӯсто, мо анча сиёалаф дидед, ёфтем. Фақат як хоҳиш аз шумо ки вақте ки чиндан омадед, ҳамун решакан накунед, хурдакакоша поймол накунед, аз ҳад хурдакҳои бадаша наканед, дигар ошатон шавад. Биёед канед, баред ош карда хӯрдан гиред. Давридосед ми? Давридосед мегӯям? Мишок чӣ хел вазмин? Вазмин не, фақат кифта зидост. Сабуку кифта зидост? Халтаому сеюм бо ягоши бучуд. Накун дига як торам бро намечинем. Анами қиркита мехоҳем мегузарем тарафи сои Рӯзгазак. Як деҳотчи дигар дар болои кӯҳ аст, ҳавая нишон метем. Ба хона фуромад рафт. Одамо зӯран, аз пишти арча пайдо мешед, баъд рагари сар мекунад. Тахмин гирам? Алимҷон, дуруст. Шумо кӯҳи киштода ки дидагӣ? Не. Ини урметани дидагӣ неам? Не. Ини вешиста дидагӣ неам? Ҳамун рӯзиёбно ки дидосед да куҷо? Болои кӯҳаши дидосед да куҷо? Ҳамун одамои ҳамун боло ҳозир бурундан бефоида, чунки рангам диша куҷо рафтан омадан. Ҳамун рараи мошин ки гузаштем. روزی آبناک هم بال و پرم دلبرانی نازمید تو بزیر پیرها داری خیرتمند و سخا روزی آبناک هم بال و پرم روزی آبناک هم بال و پرم گرچه نامدارانی تو بدیر پیرها داری توانا و خرد. Дӯстони азиз, мо аз кӯҳ тарафи Рӯзгазак рафта истодем. Ҳамунҷо ҳам як минтақае аст, ки ҳамин мардуми рӯзи обнок мебаранд, ҳамунҷо зиндагониву сукунат мекунанд барои молу ҳол. Барои мардуми рӯзи обнок чӣ гуфтанӣ ҳастам? Бениҳоят як мардуми хоксори оддӣ. Наздик сед овоз намерад. Мана суоя кардистед. Бениҳоят як мардуми хоксори оддӣ ҳастед. Аз шумо як хоҳиш доштам, ана ҳамин қадар тамошо гуфтаву баромадану фаромадан ҳамааш баҳона, аммо муаррифӣ кардани табиати анами биҳиштосои диёри шумо. Чизи баде гуфтанӣ нестам, танҳо гуфта мехоҳам, ки ҳама қадар баромадем, фаромадем, ҳозир худохат бо давом медиҳем роҳро. Аз шумо як хоҳиш дорам, ба ҳамин канали мо обуна шавед, дастгирӣ кунед, мо ки ҳамдиёр ҳастем бо шумо. Ва ногуфта намонад, ки ҳар вақто ки ба дигар деҳотҳо мебароему дигар деҳотҳоро муаррифӣ мекунем, аз шумо хоҳишмандам, ки аз канал баромадаву наравед, зеро мақсади мо ба ҳар як деҳот баромадан ин аст, ки аъзоҳоро беҳудаву баҳуда зорӣ кардаву тавалло карда ҷалб кардан неву аввал меҳнат карда диёрашонро, кӯҳу пуштаашонро, молу ҳолашонро ба навор гирифтаву баъд даъват кунем, ба фикри ман ҳалол мешавад. Ба ҳамин хотир, дӯстони азиз, моро дастгирӣ кунед, аз атрофи мо дур наравед, ки моро ҳар касу нокас пешпо надиҳад ва мо як тавонем, ки як канали муваффақро ташкил карда бошем ва фоидаву нафъи худро ба мардуму ба халқу миллат, ба давлати худ хизмат карда бошем то ба охири умр. Ман ҳамун чомағзоре ки мебинед, дар ҳамун ҷо як вақто ман чомақтакиам омдагӣ будам. Ҳар фаҳмишам, ман ҳамун чомақҳоям намедонам, ки коридагӣ бошад, ки нею. Ана Рӯзгазак, дӯстони азиз. Дар бораи ана ин мавқее, ки Рӯзгазак гуфтем, чӣ гуфтанӣ ҳастам? Ман ростига бостоншинос, таърихшинос, ягон дар ин мавзӯъҳо ягон маълумоти кофӣ надорам, аммо аз рӯи гуфти мӯсафедони ана ҳамин деҳа, як вақтҳо дар ин ҷо як деҳае буд, ки одамон зиндагиву сукунат мекарданд. Ман намедонам, ростӣ имрӯзҳо дар он ҷо ягон шахс зиндагӣ мекунад ё намекунад, муваққатан зиндагӣ мекунад, дар ин бора маълумоти кофӣ надорам. Фақат танҳо мақсади мо ин аст, ки мо табиатро ба навор гирифта бошем. Ҳаминро гуфтанӣ ҳастам, ки дар ҳамин ҷойҳо як вақтҳо одамизод зиндагӣ мекарду деҳа вуҷуд дошт. Бо гуфтанд ки ино омдагӣ гуфтанд хонум вай доштагиҳо. Шабхӯра инҷо куҷо хомедед? Сурат гиред. Спишка нест. Дига молаам алтигасен? Истед. Изо кишиди чӣ? Уф, табалои диёромдан сарте сарте мочинакумна сарте сарте изо кишида мехада афтатаку сарте сарте мана сарте уф хайрияти табалои гала диёно мондагеме. Вақти гурехтан. Там гузаштаем кучук нест. Вай, чанд кисе ки бошад гирифтани? Чанд кисе мана рӯзгузаргӯям расида омадем, мана қишлоқ ҷо, боғ, мана хонаҳо, мана масалан хонаҳо ҳама вай ҳаст, шароит ҳаст, худоро шукр. Фақат якта шароит мактаб нест, тамом. Дига ҳама чиз ҳаст. Хонама ки эгам берди. Падар худи эгам бер манҷа таваллуд шудаги. Масалан манҷа занг гиттаги. Мана хай кӯчида ба рӯзомнок рафтан. Вай хони Бег Мурод. Вай аш хони Хол Мурод. Хол Мурод. Урангеш хони Усмон бобо. Усмон бобо. Мана ҳамин хонаҳо қадима мондагӣ. Қадима ҳам ту вай кара бо сал андоваи сал вай кара санг мондаи вай караги ҳамеш қадима мана ҳамин хонаҳо. Ягон теш анав не. Чанд аср шуд дар инҷа зиндагӣ кардаги мардум. Мана ин боғои бобои Акрам. Мана ин ҷои хони бобои Акрам. Хонашон. Вай хона чӣ хел истодааст? Дар таги сел мондааст. Мана инҷа мобайн 2 сол ба сел омада мана ихта вай кард. Аркан кара бурав. Ина бинед. Мобайн 2 сол ба. Ин арка бинани. Хона мана. Хона. Я бордга сел биёд ҳамун хона мебарад. Ҳава раунд 2 дон, 2 секунд, 3 секунд кат. 10 секунд, 15 секунд. Корро намехӯрад. Аризака. То боле набуронда урай бомдем ку. Ана қире ки мо бурондагӣ будем, ҳамун сарсари қир рӯзгазак рафта, баъд ман ин раҳ кити, ман раҳи рӯзгазак нишон дед, баъд ҳаминҷо кити омадем. Ана ку майда майда, ман инҷо нишеб шуда, рай боло кида, рай боло кида. Dersin. Мақлуҳом тангим рафт. Аввал гӯяд ки ҳавай вазбӣ минеми. Ҳавай вазбӣ минеми. Ин вазни не. Канд вазни. Ва ана ин роҳе ки мо фаромада истодаем, сокинони деҳаи Рӯзиёбнок инҷоро Забой меноманд, сабабашро намедонам, дӯстони ман. Дар барномаҳои мо ягон каму камбудӣ бошад, айб намекунед, бахшишҳои зиёд, дӯстони ман. Танҳо як чизе ки аз дасти мо меомад, хостем ба самъи шумо расонида бошем. Зиёдатӣ нашавад. Ана мор. Ана мор. Парвиз дида рост хес карда, на? Ин ҳезум гуфтаге ма. Ма қиричақ кидам. Куҷо мери ҷанивар? Кадом ҷине қиричақ кидам? Даврав намекушем ата. Даврав. Нарасед, бо назанед? А? Чӣ ба? Қиричақ кидам диве. Экран бинед, кайф мекунед. Боз ҳарболаш номдост ҳамин диёна? Куҷо мерам? Сари қабрат мерам. Овай ҳамрод ба гӯи қаб камтун поинаам нигоҳ кунад, дума чақид қариб кушта буд мана, эй. Киш кӯ санг партед. Киш киш гуфта санг партед. Санг партед, санг, санг, санг. Дувоздаҳ соат шуд, мо дар роҳ ҳастем. Соати 6 буромда будем, ҳозир соат 7. 13 соат шудааст ба ҳисоби. Ҳоле бо то хона мерасем, ним соат мегузарад. Панотон ба Худо, мардуми деҳаи Рӯзиёбнок бо мо бошед, дар атрофи мо бошед, то касо нокас моро пешпо надиҳад, гурӯҳи моро дастгирӣ кунед. Ягон гапи хато гуфтем, кори ноҷо кардем, ягон коре кардем ки ба дили шумо сахт расида бошад, аз шумо бахшишҳову узрҳои зиёд. Панотон ба Худо, дӯстони ман. Хеле ки дар ҳаққи мо дуо кунед. Раҳмат. Домулло, эй домулло, шу yordam nivolga bir duo bering. Shu basharaga bir duo bering. Duo bering. Domullo ham sinimat ko'y, vaqt duo oshadi. همیشه رزق فرا عمر دراز کنه، فیض و برکت انك انت الله خير الحافظين وهو ارحم توكلت انك تواب رحيم. روزی الله هم بال و پرم دلبرانی نازمید تو وزیر پیرها داری خیرتمند و سخا روزی الله هم بال و پرم روزی الله هم بال و پرم گرچه نامدارانی تو بری پیرها داری توانا و خرد گرچه نامی کس نامی نکن مردمی تو پرسخا و دلپسند روزی آبناک به هم بال و پرم روزی آبناک به هم بال و پرم مردمی تو با سخا و دلپسند. خالو دلپسرم به سرایت قسمتی هر جا سخن روزی آبنات دهم بالو پرم به سرایت قسمتی هر جا سخن روزی آبنات دهم بالو پرم.